ассалому алейкум дӯстон хушомадед ба шабакаи мо дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони мма гап мезанем шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед мо бошад наворро оғоз мекунем шахсоне ки аз москва ва московски област хоҳиши гузаштани гранитса дошта бошен пас мо ба шумо одамони ба боварӣ акаи ғулом ва акаи умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд ин бародарон шуморо аз москва ва московски област гирифта ба мошинҳои худ ба гранитсаи қазоқистон бурда меоранд мошинҳои и бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд то ин ки шуморо бароҳат бурда биёранд барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои даруэкран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва гранится гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷе гап занен роҳи сафед дӯстон менеҷери машҳур али абдулазиз гуфт ки муҳорибаи ислам махачев зеди конер магрегро ташкил карда мешавад биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем тасаввур мекунем ки конер ченлейро дар якум рам банакавт равон мекунад конер ситораи калони мма аст ва шумо ӯро дӯст медоред ё не ин ҳақиқат аст ӯ ситораи калон аст конр ченлеро банакаут равон мекунад ва баъд ба юси мегӯяд ки муҳорибаи унвонӣ мехоҳад ва ана ҳамон вақт ӯ рақиби ислам махачев шуда метавонад ислам чунин муҳорибаро рад намекунад чунки ҷанговарон барои пул меҷанганд на танҳо барои мероз ин гуна муҳорибаро ташкил карда мешавад лекин барои ин корро кардан конр бояд ки арақнӯшӣ ва дигар чунин корҳоро як тараф гузорад гуфтааст абдулазиз ва дӯстон бояд қайд кард ки чанд рӯз пеш худи махачев гуфт ки зид нест ки бо конор магрегор муҳориба гузаронад агар ки ба ӯ чунин муҳорибаро пешниҳод кунанд тобови ҷангувари вазни нимиёнаи юси висенте люкей оиди муҳорибаи унвонии вазни худ ки байни чемпион леон едвард ва довталаб билол муҳаммад мегузарад фикрҳои худро баён кард این مهوریبه جالب است اگر که ما یک مهوریبه اونها رو با یاد بیاریم که از بی سبب با انگوش با چشم اوسیب رسوندن من شده بود پس ما فکر میکنم که تو همون لحظه لیون خوبتر مینموید و غلیب شده استوده بود اما از همون وقت بلال محمد در حقیقت ملکه های خود رو خوبتر کرد و غلبه های پدرهمی بهترین دارد. او از آن شخصانی نیست که در اکتگان خطوگی های زیاد ما فکر میکنم که این مغربه نزدیک شود شانس اونها قریب که برابر است. اما به در حال ما برتری با لیون می دادم زربازانی او کم خوبتر است و در محوری بای اونها ای چیز می که نقش اساسی رو بوزد گفته است لیوکه خاطی رسان میکنم که محوری بای اونوانی لیون ادوارد و بلول محمد روز 28 ایول در تورنیر یوزی 304 با نقشه گرفته شده است و محوری بای اسوسی تورنیر خواهد شد همچنین باید قید کرد که این ریوانش اونها میشود شود یکی اونها به نتیجه به انجام رسیده بود варзигари тоҷик ҷангвари вазни ним сабук uc муҳаммад наимов ба ташкилоти uc ва дана уайт муроҷиат карда чунин суханҳо навишт uc дана вайт агар шумо нақша дошта бошед ки дар арабистони саудӣ прессконфренсия гузаронед пас илтимос маро низ дар он ҷо монед иншоаллоҳ рӯзи 2д июн муҳориба беҳтарин мешавад ва бо хости аллоҳ ғалаба аз ман мешавад иншоаллоҳ навиштааст наимов ва дӯстон фикр мекунем ки ин идея беҳтарин аст муҳаммад баробарон юcи муроҷиат ва хоҳиш хеле хуб кардааст худи шумо дӯстон муҳаммад наимовро дар пресконфренсия пеш аз муҳориба дидан мехостед метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед ногуфта намонад ки муҳаммад наимов дар юси аллакай се муҳориба гузаронида дар ҳар сеаш пирӯз шудааст ва айни замон ӯ дар юси се ғалабаи пайдарҳам дорад ва акнун муҳаммад барои чорум муҳориба ба арабистони саудӣ меравад ки дар он ҷо бо варзигари арманӣ мелсик багдасарям вомехӯрад ва муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 2д июн баргузор мегардад мо бошад ба муҳаммад албатта ки барор хоҳонем дар ҳаминҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад фикруақдао нанависед ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед